Салом алейкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Бениҳоят зиёд бардорое ки навистем ки нархномаи билетҳои самолёта дар моҳи октябр ва билетҳои автобуса нархша бугӯ. Имрӯз фурсат ва фаро расид ва бо диққат гӯш кунед видеоро то охирша, классҳои худтонро дариқ надоред, подписатсияро фаромӯш накунед, поделитсия кунед то ки дигаронам хабардор бошанд. Айни ҳол ман шумода гап мезанам нархҳои билети самолёта дар моҳи октябр ва нархҳои билети автобуса аз автовокзали Котельники ба хатсари Хуҷанд Душанбе. Ва ногуфта намона ки айни ҳол саволи ҳамин бародарро мехонем. Инҷа як бародар навистага, баъд давом метем нархҳои билети самолёта. Бародар видварени кардаганам, регистратсиям дар база набаромад. Автобус қати рафта меша ё не? Нафаро ки бениҳоят зиёд ҳамин савол аз шумо менависен комментариёда ё ки ватсапда бисёртар фурсат намешавад ки шумо да ҷавоб диём. Узри зиёд ва ҷавобша гӯш кунем бародаро. Нафарои ки шуморо имрӯз меқапанд ё ки пагаҳ меқапанд, пештар қапидагиан, видварени кардагиан ва коғази суд дорен, ҳатман агар буҷет боша штрафҳоро супорен, равен дар суд супорен, суд шумода чек метиҳад, қати ҳамун коғаз маҳкам карда баъд омада билет харидорӣ кунед. Агар шароитотон боша ва агар шароит набоша, кӯшиш кунед ки ҳамун 10-15 рӯзе ки муҳлат шуморо метиҳанд, ҳаракат кунед ки бироед аз граница. Дуюмбора шуморо метавонанд ки ба муддати 10 сол депортатсия кунанд. Ба ҳамин хотир шароит боша хубтараш штрафотонро супоре ва пеши ай муҳлат, пеши ҳамун сроке ки шуморо метиҳанд, ҳаракат кунед ки бироед. Ҳамун охири рӯза нигоҳ накунед. 3 рӯз пеш, 4 рӯз пеш бироед. Бениҳоят зиёд саволо ҳастад ки айзалатҳои корона қарз дорем ва тӯли 6 моҳ 1 сол шид супордагӣ нестем. Ва дар ҳақиқат ман ба ҳамин савол бениҳоят зиёд ҷоҳода муроҷиат кардам ки то ки дар ҳақиқат ҷавоби аниқша шумода бугум. Бародарои азиз, вақте ки шумо айзалатҳои корона 10,000 сар карда фарқе надорад то 100,000 то чанд хера ки гирифтагин, дар муддати 3 сол, яъне дар номи шумо зиёд шида рафтан мегира, баъд метавонанд ки яъне суда пешниҳод кунанд. То 3 сола дар номи шумо ҳамун қарз места. Пеш ай ҳама кӯшиш кунед ки худтонро ба қарз гирифтор накунед. Ва мегзарем ба нархномаи билетҳои самолёт дар моҳи октябр. Москва Душанбе аз 17,000 рубл сар мешавад то 22,500 рубл шумо метавонед харидорӣ кунед. Фақат ин нархҳо дар авиакасаи Ройгон Авиа мешавад. Авиакасаи Ройгон Авиа дар автовокзали Котельники. Шояд дигар авиакасаҳода арзон ё бе, шояд дигар авиакасаҳода қиматтар бошад. Ман намехоҳам ягон авиакасаи дигара паст занам ё ки ягон авиакасаи дигара дар ҷои баланд монам. Айни ҳол ба ҳамин нархҳо дар моҳи октябр шумо метавонед аз авиакасаи Ройгон Авиа харидорӣ кунед ва нархҳои билети аз Душанбе ба Москва аз 18,000 рубл сар мешавад то 19,000 рубл. Москва Хуҷанд ай 17,000 рубл сар мешавад то 21,000 рубл дар моҳи октябр шумо метавонед харидорӣ кунед. Хуҷанд Москва аз 17,500 рубл сар мешавад то 19,000 рубл шумо метавонед харидорӣ кунед. Нафарои ки мехоҳед аз Москва сафар кунед ба Кулоб, шумо аз 16,000 рубл харидорӣ метавонед кунед то 19,000 рубл. Ва нафарои ки аз шаҳри Кулоб метавонед сафар кунед ба Москва, аз 17,500 рубл сар мешавад то 19,000 шумо метавонед харидорӣ кунед аз авиакасаи мо. Ва нафарои ки Москва Бохтар мехоҳед сафар кунед, аз 16,500 рубл сар мешавад нархҳои билетҳо то 21,000 рубл метавонед дастрас кунед. Ва нафарои ки мехоҳед аз шаҳри Бохтар ба Москва сафар кунед, аз 17,500 рубл сар мешавад то 21,000 шумо метавонед харидорӣ кунед аз авиакасаи Ройгон Авиа. Ва ногуфта намона бародарои азиз, илтимос мекунам билетҳои автобус видеоро бисёртар видеои пеша тамошо кардаги 5,000 7,000 буд. Нархи билети автобус қадоме успед кард 5,000 7,000 да то охири сентябрам ман кӯшиш кардам, илтимос кардам, хоҳиш кардам ки нарха набардоранд. Дар ҳақиқат нархҳои билети самолёт боло рафтагӣ буд. Ман илтимос кардам ки ҳамин дархост қабул шавад ва то охири сентябра нархҳо беста ай 5 то 7,000. Ва моҳи октябр билетҳои автобус 8,000 рубл нархи чипта. бо нагем ки ман нархи чиптара дар видеом намегум. ҳамаш аён ай бародаро, нархи чиптаи
بلیتی دوشنبه خوجان دوشنبه از автовокзали котельники автобусҳои Asian Express ширкати خوجان трансервис хизматрасонӣ мекунад. нархи чипта 8000 рубл меса. ва ин бороира ки мебинед шумо бародаро дар пушти экран, ин борора бародаро душанбе овардаги споридагиам ба хотире ки вазбина ба самолёт бурда натонистанд. бародаро боротон истодагӣ расо рӯзи 10 числа чӣ хеле ки дидестен ҳамихе ба сифати хуб рафта ба автовокзали душанбе мераса ва шуморо занг мезананд, метавонед ки боротонро аз автовокзали душанбе дастрас кунед. рӯзи 10 фаҳмида мешавад ки расо рӯзи 10 число аз автовокзали котельники автобусҳои Asian Express ки хизматрасонӣ мекунад ширкати Хуҷанд Транссервис рейс ҳастад соати 10 шаб. илтимос мекунам пешакӣ билетотонро харидорӣ кунед, то ки омада ранги рейсҳои пештара беҷон намонед. бачо бениҳоят зиёд дар видео мегум мефаҳмонам бародаро, ҳама вақте ки видеоро шумо тамошо мекунед нигоҳ кунед ки кадом числа баромадагия видео. ба нафароне ки ба саволотон ҷавоб намегиред бародаро ватсапҳо ҳастад. рақамҳои доимие ки ман ҷавоб метавам 8999 826 84 85 8925 899 86 81. бародаро азиз, дар ин номеро дар ватсап ва дар рақамҳои дастӣ вақте занг мезанед ман 24 соат ҷавоб метиҳам ва кадомое ки шумо ҷавоб намегирен узри зиёд мана бояд шумо бифаҳмед. яъне барқасд ман шумо дар нестае ки ман вақти холӣ дорум шумо дар ҷавоб наметавам. вақте ки билет нависиста бошам бародаро ҷавоб дода наметавонам. сабр кунед, ҳатман ҷавобтонро мегирем. маромад, мо шуморо интизорем дар автовокзали котельники расо рӯзи 10 октябр Asian Express бо хизматрасонии ширкати Хуҷанд Транссервис шуморо интизорем. автобусҳо ба нархи дастрас 8000 ва билети самолётам шумо фаҳмидем ки яъне нарх ба боло рафтага. нафароне ки шароит надорен дар ҳақиқат зуртон намераса, барои шумо пешниҳод кардем автобусҳои дар ҳолати хуб қарор доранд. шумо метавонед биен айпеш бибинен шаъд шароитча шумо даки маъқул шид аз касса билетча харидорӣ мекунед ва сафар мекунед Хуҷанд Душанбе. ва нафароне ки шароит дорен кӯдакҳои майдара ба самолёт равон кунед хубтар мешавад ва айни ҳол рӯз то рӯз ҳаво ки хунук шидестай, нафароне ки саломатитон хуб нестай, ба ҳадди имкон шароитотонро нигоҳ кунед. агар шароит ки боша зуртон мераса мо дар хизмати шумоем. билетҳои самолётам метавонед ба нархи даста шумо дар нависем ва нафароне ки дар ҳақиқат шароит надорен буҷетон намераса марамад билетҳои автобус ба нархи дастрас расо рӯзи 10 октябр. дар охир сипосгузории хидмат баён мекунам ба ҳамон нафароне ки қадрдонӣ мекунанд канали Ройгон Авиара. як ҷаҳон миннатдор. кадоме оварда туҳфара ман миннатдорам, ташаккури зиёд, бениҳоят хирсанд шидам барои 20к ва боварӣ дорам ки мо дар 20к наместем ва иншаллоҳ дар муддати кӯтоҳ ба 100 мерасем. ва ин бародари мо алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. баробар қабонаи сози тенҷи ҳак да ҳақ дуо қайсем иншоаллоҳ мо ҳам хаяк ҳами клиентотем ва хариби ягон вақт ки боша қатӣ меям ва ҳами самолёт ва ҳама автобуста ягон чиз қатид басо бачаҳои дигар ҷо бисёр худо таъриф кан ай мусоиб ҳози хейра бисёр худо таъриф кан ки масалан бачаҳои бисёр чияки хизмат худованд аввалаш умри дароз бития эмони комилит бития дар ҳами корда фақат муваффақ шай. Амин раббил оламин. ташаккури зиёд. як ҷаҳон миннатдорам. миннатдоргии хидмат ба ҳама подписчикои канали Ройгон Авиа мерасонам. ягон камбудиё аз тарафи мо шудагӣ боша, бахшиши зиёд, мо дар хизмати шумо. салому алейкум ака. ина мо ая Ройгон Авиа билет гирифтем. ина шукри худои бунук сахт фоиз гузоштем бе ягон камбудӣ. ҳар вадира шудем инҷа. азор раҳмат ба ширкати Ройгон Авиа. башо гирифтам бе ширкати бовария ҳам арзон. ина нархеш табор меашим тунорам ин шумо барен гирифтем хестем одина. خداوند نگهبان.